Фармони Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи аз вазифаи муовини Сарвазири Ҷумҳурии Тоҷикистон озод намудани Гулмаҳмадзода. Мутобиқи моддаи 69 Конститутсияи Ҷумҳурии Тоҷикистон фармон медиҳам. Гулмаҳмадзода Давлатшоҳ Қурбоналӣ бо сабаби ба кори дигар гузаштан аз вазифаи муовини Сарвазири Ҷумҳурии Тоҷикистон озод карда шавад. Фармони мазкур барои тасдиқ ба Маҷлиси Олии Ҷумҳурии Тоҷикистон пешниҳод карда шавад. Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон шаҳри Душанбе 2 августи соли 2021. Фармони Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи аз вазифаи Сафири Фавқулодда ва Мухтори Ҷумҳурии Тоҷикистон дар Федератсияи Россия озод намудани Сатторов. Мутобиқи моддаи 69 Конститутсияи Ҷумҳурии Тоҷикистон фармон медиҳам. Сатторов Имомуддин Мирзоевич бо сабаби ба кори дигар гузаштан аз вазифаи Сафири Фавқулодда ва Мухтори Ҷумҳурии Тоҷикистон дар Федератсияи Россия ва ҳамзамон Сафири Фавқулодда ва Мухтори Ҷумҳурии Тоҷикистон дар Ҷумҳурии Арманистон ва намояндаи комилҳуқуқи Ҷумҳурии Тоҷикистон дар комиссия оид ба масъалаҳои иқтисодӣ назди шӯрои иқтисодии Иттиҳоди Давлатҳои Мустақил озод карда шавад. Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон шаҳри Душанбе 2 августи соли 2021. Фармони Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи аз вазифаи Сафири Фавқулодда ва Мухтори Ҷумҳурии Тоҷикистон дар Ҷумҳурии Молдова озод намудани Холбобоев. Мутобиқи моддаи 69 Конститутсияи Ҷумҳурии Тоҷикистон фармон медиҳам. Холбобоев Файзулло Самадович аз вазифаи Сафири Фавқулодда ва Мухтори Ҷумҳурии Тоҷикистон дар Ҷумҳурии Молдова озод карда шавад. Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон шаҳри Душанбе 2 августи соли 2021. Фармони Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи Сафири Фавқулодда ва Мухтори Ҷумҳурии Тоҷикистон дар Федератсияи Россия таъин намудани Гулмаҳмадзода. Мутобиқи моддаи 69 Конститутсияи Ҷумҳурии Тоҷикистон фармон медиҳам. Гулмаҳмадзода Давлатшоҳ Қурбоналӣ Сафири Фавқулодда ва Мухтори Ҷумҳурии Тоҷикистон дар Федератсияи Россия таъин карда шавад. Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон шаҳри Душанбе 2 августи соли 2021. Фармони Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи Сафири Фавқулодда ва Мухтори Ҷумҳурии Тоҷикистон дар Ҷумҳурии Молдова таъин намудани Назирзода. Мутобиқи моддаи 69 Конститутсияи Ҷумҳурии Тоҷикистон фармон медиҳам. Назирзода Давлатали Ҳайдар Сафири Фавқулодда ва Мухтори Ҷумҳурии Тоҷикистон дар Украина ҳамзамон Сафири Фавқулодда ва Мухтори Ҷумҳурии Тоҷикистон дар Ҷумҳурии Молдова таъин карда шавад. Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон шаҳри Душанбе 2 августи соли 2021. Қарори ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон аз 2 августи соли 2021 дар бораи аз вазифаи муовини вазири корҳои хориҷии Ҷумҳурии Тоҷикистон озод намудани нозири Хусрав. ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон қарор мекунад нозири Хусрав бо сабаби ба кори дигар гузаштан аз вазифаи муовини якуми вазири корҳои хориҷии Ҷумҳурии Тоҷикистон озод карда шавад. раиси ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон. бо розигии асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ва қарори шӯрои вазирони корҳои хориҷии кишварҳои узви Созмони ҳамкориҳои иқтисодӣ нозири Хусрав дабири кулли Созмони ҳамкориҳои иқтисодӣ таъин гардид.